автотуризм ё худ сайёҳати автомобилронӣ яке аз намудҳои ҷолиби сайёҳии варзишӣ ба ҳисоб меравад, ки ба одамон имкони боздид аз маконҳои зебо ва дурдастро бо шароити пурраи озоди хатсайр ва мустақил фароҳам меорад. дар Тоҷикистон бо табиати гуногун, кӯҳҳои баланд, дарёҳои нилгун ва дараҳои зебо имкониятҳои васеъ барои рушди автотуризм вуҷуд дорад. ин навъи сайёҳӣ на танҳо барои дӯстдорони сайёҳати табиат ва манзараҳои нотакрор, балки барои дӯстдорони ронандагӣ, варзишгарон ва сайёҳони ҷӯянда низ ҷолиб мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон асосан бо роҳҳои баландкӯҳ таваҷҷӯҳи бештари сайёҳони хориҷиро ҷалб мекунад. хусусан шоҳроҳи Помир яке аз роҳҳои баландтарин ва душворгузар дар ҷаҳон аст, ки аз шоҳроҳи Душанбе то Мурғоб ва сарҳади Афғонистон тӯл кашида ҳамчун хатсайри маъруф ва ҷолиби автотуризм шинохта шудааст. ин хатсайр бо манзараҳои аҷоиб, минтақаҳои беназири таърихиву табиӣ ва нодир аз қабили кӯлҳо, шаҳру ноҳияҳо ва маҳаллаҳои кӯҳистонӣ сайёҳонро ба ҷаҳони дигар мебарад. барои рушди автотуризм дар Тоҷикистон чораҳои инфраструктурӣ ба монанди бунёди нуқтаҳои таваққуф ва истироҳат, хизматрасонии техникии автомобилҳо ва таъмини амният зарур аст. ҳамзамон тарғибот ва фароҳамоварии шароит метавонад таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ ва ватаниро бештар намояд, то ин навъи сайёҳӣ барои кишвар даромад орад ва миёни сайёҳони олам шӯҳратманд гардад. чуноне ки мо медонем, Тоҷикистон, роҳҳои Тоҷикистон хеле ҷолиб ҳастанд. яъне 93% Тоҷикистон ин кӯҳҳо ҳастанд ва дар он ағбаҳои баланд, дар он роҳҳо рондани мошин хеле як кайфияти худро дорад ва махсусан ҳамон қитъаи роҳе аз Ишкошим то ноҳияи Мурғоб, ки барои сайёҳон хеле ҷолиб аст. соли 2022 дар шаҳри Чендуи Ҷумҳурии Мардумии Чин як рӯйдоди муҳим ба вуқӯъ пайваст. Шаҳрномаи ҳамкории муштарак миёни ширкати сайёҳии ватании Шоҳтур ва ширкати чинӣ ба имзо расид. ин ҳамкорӣ ба рушди хатсайрҳои автомобилӣ дар ҳудуди Осиёи Миёна равона шуда, ба эҳё ва таҳкими робитаҳои сайёҳӣ миёни кишварҳои минтақа замина гузошт. ширкати Шоҳтур бо таҳия ва ташкили хатсайрҳои нав ҳамкорон ва сайёҳонро ба минтақаҳои табиии зебо ва фарҳангии бои Тоҷикистон ҷалб намуд, ки чунин ташаббусҳо дар ҳоли ҳозир барои муаррифии маконҳои ҷолиби сайёҳии кишвар хеле зарур аст. имсол дар доираи шаҳрномаи ҳамкорӣ хатсайри махсуси автомобилронӣ дар ҳудуди 5 давлати Осиёи Миёна ташкил гардид, ки дар давоми он сайёҳон аз дохили Тоҷикистон низ гузар карданд. ин хатсайр ҷалби диққати сайёҳонро аз Чин бештар карда, фурсате фароҳам овард, то сайёҳон бо зебоии нотакрори табиат, меъморӣ ва фарҳанги қадимаи кишвари мо аз наздик шинос шаванд. мутобиқи он созишномае ки мо бо ширкатҳои чинӣ дар соли 2022 дар шаҳри Чендуи Ҷумҳурии Мардумии Хитой баста будем, аз соли 2023 мо шурӯъ кардем ба турҳо дар дохили Осиёи Миёна, яъне он 5 давлате ки ҳаст сар мешавад аз ҷумҳурии Қазоқистон ва баъдан ҷумҳурии Ӯзбекистон, Туркманистон ва баъдан бо Бухорову Самарқанд дохили шаҳри Панҷакенти Тоҷикистон мешаванд. бо чунин ташаббусҳо Тоҷикистон ҳамчун макони сайёҳат ва сайёҳати автомобилӣ беш аз пеш шӯҳрат меёбад. ба таври умум чунин ташаббусҳо метавонад боиси рушди иқтисоди сайёҳӣ ва боз ҳам мустаҳкам шудани робитаҳои байниминтақавӣ гардад. таваҷҷӯҳ ба иқтидорҳои сайёҳии кишвар дар оянда имконияти навро барои таҳкими дӯстӣ байни мардумони минтақа фароҳам меорад.
аҳамияти ин автосайёҳӣ дар ин аст ки мо чуноне ҳисоб карда баровардем, як сайёҳе ки бо мошин меояд аз 20 сайёҳе ки бо велосипед меравад хубтар аст. яъне инҳо сарфе ки инҳо мекунанд, мо вақте ки ҳисоб ҳасад кардем баромадем, хеле зиёд аст. хароҷоте ки мекунанд хеле зиёд аст. агар як сайёҳи бо велосипед дар 15 рӯз $100 амрикоӣ сарф кунад, ино ба камаш $500-600 сарф мекунад. сайёҳони чинӣ пас аз гузаштан аз Қазоқистон, Туркманистон ва Ӯзбекистон бо маконҳои таърихӣ ва табиии шаҳри Панҷакент ва ноҳияи Айнӣ шинос шуда ба Душанбе расиданд. Дар шаҳри Душанбе сайёҳон 2 рӯз монда аз Устухонаи миллӣ, Маҷмаи Истиқлол ва дигар ҷойҳои тамошобоб дидан намуданд. ҳамин тавр рӯзи дигар сайёҳати автомобилронии сайёҳон аз майдони дӯстии халқҳои пойтахт оғоз ёфт. сайёҳонро дар ин сафари тӯлонӣ ки то ба ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тӯл мекашад, намояндагии ширкати сайёҳии ватании Шоҳтур ва милитсияи сайёҳии Вазорати корҳои дохилӣ ҳамроҳӣ мекунад. ин хатсайре ки мо доштем 7 мошин буд ки ҳамаш мошино аз ҷумҳурии халқи Хитой омада буданд ва боз мо ҳамчун роҳбалад аз полиси сайёҳӣ истифода бурдем ки он 8 мошин буд ва 14 нафар сайёҳ ва 2 тан аз коргарони мо ва 2 тани дигар аз полиси сайёҳӣ. гурӯҳи сайёҳони чинӣ ки ба ҷустуҷӯи таҷрибаҳои нодири табиӣ ва манзараҳои ҷолиби Тоҷикистон омаданд, сайёҳати автомобилронии ҳаяҷонангезе аз пойтахт шаҳри Душанбе оғоз карданд. ин сайёҳат ки аз сарзамини кӯҳсори Тоҷикистон то ба сӯи Чин тӯл кашид, бо манзараҳои нотакрор ва эҳсосоти тоза пур мешуд. сайёҳон бо тай кардани роҳҳои тахту ҳамвори шоҳроҳи Душанбе ваҳдат ба вилояти Хатлон расиданд. манзараи нотакрор барои онҳо ин тамошои обанбори Норак буд. сипас тавассути шоҳроҳи Норак, Данғара, Восе, Кӯлоб ва дидан кардан аз як қатор маконҳои таърихию табиии ин шаҳру ноҳияҳо, онҳо ба ноҳияи сарҳадии Шамсиддин Шоҳин расиданд. аз ин ҷо минбаъд роҳи онҳо қад-қади дарёи Панҷ то ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон тӯл мекашад. раҳораҳ сайёҳон ҳар куҷое ки барояшон ҷолиби диққат буд истода акс мегирифтанд. дар ин масир як қитъаи хеле ҷолиб дорад ки инам аз ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ибтидо меёбад ва то Ишкошим, то ноҳияи Ишкошим тӯл мекашад ки ин роҳ бо сарҳади ду давлат, яъне ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Исломии Афғонистон меравад ва қад-қади дарёи Панҷ аст ки сайёҳон ҳам аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам аз ҷумҳурии Исломии Афғонистон дидан мекунанд. яъне бо фарҳангу тарзи зиндагию тарзи хонасозӣ ду давлат дар як масир шинос мешаванд ки ин хеле ҷолиб аст. минбаъд сайёҳон ба тарафи ноҳияи Дарвоз ҳаракат карда аз боғи зебои Чорчаман боздид намуданд. ин боғ ки бо дарахтони нодир ва гулу гиёҳҳои дилкаши худ маъруф аст, сайёҳонро мафтуни худ сохт. пас аз бардоштани аксҳои зиёди хотиравии онҳо ба сӯи ноҳияи Ванҷ равон шуданд ки бо кӯҳҳои сарбаъфлок ва ҳавои тозааш машҳур аст. пас аз ноҳияи Ванҷ роҳашон ба Рӯшон мерафт
و سپس به شغنان و مرکز ولایت بدخشان شهر خاروخ. آنها در اینجا استراحت کرده از فرهنگ محلی که رنگارنگ و دارای خصوصیت‌های خود است تأثیرات خوب و فراموش نشونده برداشت کردند. در طول این راه جای سیاحان ایستاده از منظره‌های اطراف لذت برده عکس‌های خاطره‌ای می‌گرفتند. در ناحیه اشکاشیم سیاحان از منطقه زیبای و طبابتی گرمچشمه دیدن کردند که در بلندی زیاده از 2800 متر از سطح بحر جایگیر شده است. سپس راهی سیاحان از عکس‌های خاطره‌ای گرفتند. قلعه مذکور در بلندی بیش از 3100 متر از سطح بحر جایگیر می باشد. وادی وخان با زیبایی خود یک اسرار دیگری طبیعی و تاریخی به شمار می رود. این وادی در کنار سرحد با افغانستان واقع شده در خود منظره‌های برجسته و تاریخی عمیقی را نگاه می دارد. دیه‌های کوچک در این وادی جایگیر شده به مهمانان از شیوه زندگی محلی که اصالت قدیمی خود را حفظ کرده است نشان می دهد. در راه سیاحان امکانیت تماشای منظره‌های کوه‌های بزرگ، خانه‌های سنگین و آدمان مهربان را دارند که اکثریت در موضع‌های دوردست ولی با مهر و صمیمیت زندگی می‌کنند. یکی از هدف‌های اساسی تشریفشون به تاجیکستان این دیدن وادی وخان میباشد که خیلی کوه‌های سرب و فلک دارد. در وادی وخان چون که ما میدونیم قریب که 3 دولت در یک مسافه خیلی خرد جایگیر شده است. ناحیه مرغاب که در بلندکوه‌های شرق تاجیکستان جایگیر است، یکی از بلندترین منطقه‌های کشور بوده با طبیعت نادر و منظره‌های غیرعادی شهرت یافته است. این منطقه کوهسار با کوه‌های کبوتاب و برفپوشش یک مکان افسانه‌ای تماشا برای سیاحان عاشق طبیعت است. در هر قدم مرغاب به مهمانان احساس آزادی و قوت طبیعت نادر کوهستان را می‌رساند. حدود ناحیه مرغاب در بلندی‌های بیش از 3500 متر از سطح بحر قرار دارد. خطسایری که ما داریم همین 5 تا دولت آسیای مرکزی کمتر طولانی تر است، یعنی قریب که 28 تا 30 روز یعنی 1 ماه رو در بر میگیرد و در آینده ما کوشش داریم که همین مسیر رو مقصد کوتاه‌تر نماییم، 10 روز تا 12 روز یعنی 2 هفته. سیاحان چینی پس از این سفر بی‌نظیر اتومبیلرانی در سرزمین تاجیکستان با یک جهان تأثیرات فراموش نشونده و خاطرات رنگین توسط مرز تاجیکستان و چین به وطن برگشتند. در هر منطقه از قدیمترین شهر تاریخی سرعظم تا کوه‌های زیبای و آسمانبوس فان و پامیر و وادی افسانه‌ای وخان، سیاحان چینی با زیبایی‌های طبیعی و یادگاری‌های تاریخی ناتکرار روبرو شدند. شراره‌های زندگی مردمان محلی و صمیمیت مهمان‌نوازی آنها برای هر یک سیاح تجربه‌ای شد که در یادها ابداً باقی می‌ماند.